салом дӯстон, айни замон дар чойхона қарор дорем, ноҳияи рӯдакӣ. Аз ин тараф фабрика ва роҳ ба сӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёре бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи маҷмӯаи истиқоматӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ. ман ҳамин хонаи фурӯш мебошад дӯстони азиз. аз ин тарафам тиреза дорад. дар сеи мошина қарор дорем дӯстони азиз ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати қариб 40 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. ҳамаи ҳуҷраҳояш тиреза дорад дӯстони азиз. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи як телевизор. нархаш ҳамагӣ 255 000 сомонӣ ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занзара пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, навормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳ раваз дӯстони азиз, ин ҳоҷатхона бо ҳаммом дар ин ҷо бошад. ошхона якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳоҷатхона бо ҳаммом дӯстони азиз. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. дар ин ҷо ошхона, чихеле ки қайд кардем, ошхона тиреза дорад. ҳамаи ҳуҷраҳояш тиреза дорад дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар якум ҳуҷра боз ман ҳамин гуна балкон аст. ва ин бошад охирон, яъне дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона чихеле ки қайд кардем, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи ман ҳамин телевизор дӯстони азиз. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад дӯстони гиромӣ. дута мактаб аст, дута масҷид аст, корхонаҳои калон дар назди бино. ман ҳамин дӯстони азиз заводи шоколад мебошад ва аз ин тараф заводи калбаса аст дӯстони гиромӣ. ман ҳамин куполои масҷид мебошанд. дар наздикии хона дута масҷид аст ва дар ин ҷо чихеле ки мебинед боз сохтмони як маҷмӯаи истиқоматии нав рафта истодааст ва дар назди ҳамин сохтмон боз мактаб аст дӯстони азиз, бунгоҳи тиббӣ. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад дӯстони азиз. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. ба ҳамин сабти хона ба анҷом мерасад дӯстони азиз. ду хонага 40 метри квадратӣ, сеюмо шона бо нархи 255 000 сомонӣ ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. фурсати беҳтаринро аз даст натиҳед дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. дута рақами Тоҷикистон рақамҳои дастӣ мебошад, рақами Россия бошад, фақат WhatsApp-аш кор мекунад дӯстони азиз. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то ҳозир тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 937 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.